дар ҳамоиши байналмилалии илмии амнияти сейсмикӣ дар Осиёи марказӣ гуфта шуд ки нирӯгоҳи Роғун ба зилзилаҳои шадид тобовар буда ва ҳеҷ хатаре ба кишварҳои минтақа надорад. Евгений Беленди, раҳбари генералии институт гидропроекти Москав, ки аз солҳо ба ин тараф дар бораи сарбандҳои бузург дар минтақа пажӯҳишҳо анҷом додааст, рӯзи ҷумъаи 26 август зимни суханронӣ дар ҳамоиши байналмилалии илмии амнияти сейсмикӣ дар Осиёи марказӣ дар толори китобхонаи миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба тобовар будани нирӯгоҳи Роғун ба зилзилаҳои шадид таъкид кард. амнияту суботи сарбанд бо усули гуногун аз ҷумла усулҳои муҳандисии анъанавӣ ки дар амалияи байналмилалӣ қабул карда мешавад муайян шудааст ва далели асосии бехатарии нирӯгоҳи Роғун муқовимати сейсмикии он мебошад, чун таҷрибаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад, ки як сабаби аслии садамаҳо дар сохтори гидротехникӣ падидаҳои табиӣ аст. ҳамоиши Душанберо ҳамкоронамон Сарвинози Рӯҳулло ва Шодмони Ятим пайгирӣ карданд. дар ин ҳамоиши серӯза ки имрӯз дар Душанбе ба кори худ оғоз кард, бехатарии сарбандҳо ва кулисарез дар Тоҷикистон ва минтақа аз мавзӯъҳои меҳварии зилзилашиносон дар ин ҳамоиш буд. ҳамчунин дар ин ҳамоиш пешниҳод дар бораи таъсиси махази ягона барои маълумотҳои сейсмикӣ ва ҳарчи зудтар ба кор оғоз кардани нерӯгоҳи обии барқи Роғун ироа гардид. ҳамчунин гузарондани мониторинги сейсмикӣ дар кишварҳои Осиёи марказӣ, муттаҳидсозии нерӯи сейсмологҳои минтақа ҷиҳати аз байн бурдани хатари зилзилаҳо дар кишварҳои ҳамҷавор, дурнамои таъсиси низоми ягонаи мушоҳидаҳои сейсмикии Осиёи марказӣ ва ҷалби донорҳои байнулмилалӣ ба ҳалли масъалаҳои вобаста ба амнияти сейсмикӣ мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт. ҷаноби Симпсон, ки дар ин ҳамоиш суханронӣ мекард, таъсиси маркази рақамии маълумотҳои сейсмикӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҷаҳонро хеле муҳим дониста гуфт, ки ин махаз метавонад тамоми зилзилаҳои ба шиддатро муайян кунад. ба ин хотир ҷаноби Симпсон баргузор кардани давраҳои омӯзишӣ барои мутахассисони кишварҳои Осиёи марказиро як амри зарурӣ унвон кард. ҳамчунин Евгений Белендер, як пажӯҳишгари рус, ҳангоми суханронӣ дар мавзӯи арзёбии хатари садамаҳо ва нақши он дар идоракунии бехатарии сарбанд дар марҳилаи таҳия гуфт, онҳо дар ин бора пажӯҳишҳо анҷом доданд ва ҳамин тавр метавонад гуфт, ки сохтмони нерӯгоҳи обии барқи Роғун, ки иншооти стратегӣ аст, тобовар буда ягон хатар ба Тоҷикистон ва минтақа надорад. баргузории ин ҳамоиш ва ҳам таъкиди сохтани сарбандҳои азим, ки ба зилзила тобовар аст, аз қабили нерӯгоҳи Роғун дар ҳолест, ки сохтмони ин нерӯгоҳ дар чанд соли охир ба мухолифатҳои кишварҳои поёноби Осиёи марказӣ рӯбарӯ шудааст. ҳамин тавр ин ҳамоиши байнулмилалии илмӣ имрӯз ва фардо идома карда пас аз зуҳри рӯзи шанбе бо имзои як баёнияи муштарак анҷом хоҳад ёфт. Сарвинози Рӯҳулло, Шодмони Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе.